Салому алейкум ба ҳамаи духтарои хушрӯи ки моро тамошо мекунед. Шумо дар нахи платчаи фасон ёфтем. Нигоҳ кунед. Платчаи баъзе размерҳои чанд то чанд акаҷон? Стандартни ина. Стандартни размер будастанд. Беразмер стандарт. Нигоҳ кунед. Фасон. Нархи 180 сомонӣ. Бисёр гирем бо арзон мешавад. Нигоҳ кунед. Чиқар фасон. Қаду басти дароз дорад. Поёнаш ранги фаточка кадаги. Миёна нахи резин задаги. Пеши барам маҳкам хушрӯ. Пишчам нахи фасонак. Расетко ду модел дорад, ду се модел дорад. Расеткошон я и се намуд ҳастад. Айнаи пешги ҳастад. Ина нигоҳ кунед. Баъзо фасонак хушрӯ. Соф. Чизи пеши баъзе нерӯ пеши хеле муҳрат чида. Баъзе бак фасонак. Нигоҳ кунед. Ай заказ кунед, любой время мо доставка кардан метонем. Ина я сухан мекунед, любой ҷо доставка мешавад. Хеле модели сиёҳшам фасон вечерний платья барои ягон дени раждени ягон ҷое рафтан карини фасон мешавад. Ана нигоҳ кунед, хеле либосҳои фасон омадагиянд. И ранги болопушай акаҷон. Болопушай. Нигоҳ кунед. Болопуши фасон белмандо материал размер ай 50 то 58 56 ҳаст. Нигоҳ кунед. Модели фасон пеш барш хеле хушрӯ задаги. Нигоҳ кунед. Любой ҷо доставка мекунем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Шумо я сухан кунед. Аз ин бора мо любой ҷо доставка мекунем. Ина фасонак расеткошонам бисёр ҳастанд. Шумо худтон метавонед бинед 1 2 3 4 5 намуд расеткаи фасон ҳаст. Любой ҷо доставка мешавад. Ина метавонед пешиам нигоҳ кунед. Фасонак хушрӯ задаги. Ина чиқар фасонан. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ай ду дона боло гиред, нарх бо арзонтар мешавад. Любой ҷо доставка мекунем. Салому алейкум. Як бори дига ба ҳамаи одамоне ки маро тамошо мекунед. Нигоҳ кунед, не хеле болопушои фасон омадагиянд. Размер ай 50 то 60. Ё платья, на? Платья. Нигоҳ кунед. Аз 50 то 60 баъзе фасон қадошон дароз барои одамои қад дароз мешавад. Нарх 150 сомонӣ бо арзон мешавад. Шумо метавонед ай ду дона боло заказ кунед, бо нарх дига мешавад. Нигоҳ кунед. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка кардан метавонем. Я расеткошон шумо худтонам дида метавонед. Хеле пеш бар фасонак задаги. Ина нигоҳ кунед. Чиқар хушрӯанд. 5-6 намуд расетка ҳаст. 1 2 3 4 5 6 намуд расетка ҳаст. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема. Я сухан кунед, ай бора любой ҷо доставка мекунем. Нигоҳ кунед, нехеле пеши бараш пол нехе то та муҳра задаги фасонак, дастош нехе резинка задаги, пеши бараш фасонак задаги, пушташ. Бахшиш. Нигоҳ кунед, пушташ нехе задаги. Лавочишам калон нехе шуд, поянш нехе пешиш камтарак разрез дорад.